من осим орифпур муаллими забони тоҷикӣ ҳастам. хеле шудам ки боз дида ба дидор расидем. умедворам дарсҳои мо ба шумо мақбул аст. агар суҳбати қаблиро дар хотир гирифта бошед, такрори вожаҳо ба шумо осон мешавад. чарх, зӯрча, зич, печдор, ҷурвот, реҷа, маҷрӯ, панҷ. дар суҳбати имрӯза кӯшиш мекунем якбора дар мавриди се фонема г, к ва қ маълумот диҳем. фонемаҳои г ва к ҳамсадоҳои шавшӯхдори бехи забонии зичи ғайридимоғӣ мебошанд. дар сохта шудани овози к шиддатнокию қувватнокии узвҳо нисбат ба г бештар аст. дар тавлиди фонемаи г ва к лабҳо иштирок надоранд. забонча роҳи ҳаворо ба сӯи димоғ мебандад. дар сохта шудани ҳамсадои г садопардаҳо кор мекунанд. ҳамсадои к бе иштироки садопардаҳо сохта мешавад. фонемаи г ҷарангдор ва к беҷаранг аст. ҳамсадои к дар аввал, мобайн ва охири калима истифода мешавад ва беҷарангии худро нигаҳ медорад. масалан, китоб. халқи тоҷик аз қадим китобдӯсту илмпарвар буданд. намудҳои беҳтарини китобҳои дастии олимону адибони гузаштаи мо то ба ҳол дар осорхонаҳои ҷаҳон маҳфуз ҳастанд. калимаи дигар нок. меваи хуштаму серғизо буда аз он мураббо, шарбат, компот, мармалод ва ғайра омода мекунанд. дар кишвари мо боғҳои калони нок мавҷуд ҳастанд ки намудҳои олмуруд, дилафрӯз ва ғайра парвариш карда мешаванд. ҳамсадои к танҳо пеш аз ҳамсадоҳои ҷарангдор метавонад тобиши ҷарангнок пайдо кунад. масалан, калимаи тоқзор ё ба истлоҳи дигар боғи ангур дар кишвари мо кам нест. агар дар дигар мамлакатҳо тоқзорҳоро бештар барои ба даст овардани май бунёд намоянд, инҷо вазифаи онҳо асосан таъмини талаботи мардум ва содироти ангур ба кишварҳои дуру наздик аст. доираи истеъмоли фонемаи г маъмултар аст. вай дар аввал, мобайни калима, дар байни садонокҳо ва дар ҳамсоягӣ бо ҳамсадоҳои ҳамҷинси худ, яъне ҷарангдорҳо ва ҳамсадоҳои сонорӣ ҷарангнок аст. масалан, калимаи гӯшт. ҳарчанд миёни халқи мо гӯшти гов серистеъмолтарин нав ба шумор равад ҳам, ин маънои онро надорад ки ошпазҳои мо дигар намуди гӯштҳоро омода карда наметавонанд. дар як кабобхонаи маъмулӣ бо истифодаи зиёда аз 5 намуд гӯшти ҳайвонот сихкабоб тайёр мекунанд. фонемаи г дар охири калима ва пеш аз ҳамсадоҳои беҷаранг ҷарангнокиашро гум карда метавонад. масалан, калимаи такшин. ин вожаро бештар дар забони гуфтугӯӣ истифода мебарем. дар шакли адабиаш таҳшин талаффуз мешавад ва маънии аз моеъ ҷудо шуда зери зарф ҷамъ шудани чизи ғайрро дорад. ҳамсадои шавшӯхдори зичи қ дар натиҷаи ба қисми охирини забон расидани забонча пайдо мешавад. дар пайдо шудани фонемаи қ лабҳо ва садопардаҳо кор намекунанд. ҳамсадои қ беҷаранг аст ва ҷуфти ҷарангдор надорад. фонемаи қ дар ҳамаи ҳолатҳои фонетикӣ, яъне дар аввал, мобайн ва охири калима меояд. масалан, қулф. қулф посбони беминнати хонаҳои мост. дар ҷаҳон намудҳои қулф чунон зиёд ҳастанд ки кас дар ҳайрат мемонад. ба ғайр аз қулфу калити маъмулӣ, қулфҳои бо изи ангуштон, тариқи кортҳо, тавассути мардумаки чашм, ба воситаи овоз, бо роҳи рақамчинӣ кушодашаванда ва даҳҳо намуди дигар мавҷуданд. калимаи дигар барқ.
кишвари мо яке аз мамлакатҳои пешрафта дар истеҳсоли барқ мебошад. инҷо садҳо нерӯгоҳҳои хурду бузург барқи сабз яъне барқи аз нигоҳи экологӣ тоза истеҳсол мекунанд. дар баъзе ҳолатҳо аз сабаби сустии нуқтаи расиш ва бо суръат талаффуз шудани фонемаи қ он метавонад ба ҳамсадои х табдил шавад. масалан мақсад ҳадаф ва ё нияте ки барои амалӣ гаштан кӯшиш менамоем. азизонам, инҷо поёни суҳбати имрӯзаи мост. чун анъана бо такрори вожаҳои нав онро ҳусни анҷом мебахшем. китоб, нок, токзор, гӯшт, таҳшин, қулф, барқ ва мақсад. бо шумо будам ман Осим Орифпур. то дарси навбатӣ, худоҳофиз.